Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубаен, саломатиётон хубаен, настиренотон созай. Дар имрӯза навор ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад дӯстони азиз. Нархи замини арзон ай 29 000 сомонӣ сар мешавад бадро, нархи хонаи заминӣ ай 43 000 сомонӣ сар мешавад ва нархи квартираи арзон ай 165 000 сомонӣ сар мешавад ки ремонти зур дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ бародарҷоно. хулосаи видео тенҷи бадай. аз куҷое ки замин хона квартира дар корай дар комментария бинависем бардро, ма ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. ва бародарҷоно, агар ягон кас мисол чизеро ки реклама карданӣ бошен дар ин рақамҳо WhatsApp да бинависен, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем ва ҳамун як дона лайки бепула барои меҳнатҳои мо биҷиқем. рафтем ака. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай я 3-4 рӯз пасаш ай зону поён бардро, почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. ай нукои чиликш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша ай зону поён биридиян. Хеле даст дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава, ана балнисаш мебаранд бардро, духтуро мегӯянд ки асабош ҳам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд қе имконият дошта бошанд ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ҳамин почаш ҳам хеле раҳ гашта наметона. агар бародарои азиз, хоҳаро, апашко чанд қе мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд қе дошта бошанд, ҳамин қа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд ша. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азиз, эълонмон аз ҳар кадем ман ака бо диққат видеои моро то охирша тамошо кунен. якум эълони имрӯзаи мо бардро бисёри бардаро хоҳаро ай ғарибӣ ҳам тамошо мекунанд, менависанд ки ай шаҳри душанбе бисёртар бонаи хона. бардароям хона десен қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 2 сотиқ замин 3 дархона кардагиай хонаҳо ремонти хушрӯ доране ки соҳиби хона мега ки 3 дархона дора, кухни дора, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхонарам доштае. хулоса ҳамаи чиро доштае, ремонти хуб, ҳамин сума метиву медрои зиндагӣ мекунӣ. мега ки срочни мефурӯшем ша бардро дар шаҳри душанбе хеле гуфтам 2 сотиқ замин 3 дархона ана деҳаи гулписта да бидай. гулписта нархиш 175 000 сомонӣ. хулоса бардро ин нарх бепулай 175 000 сомон бардро 2 сотиқ замин 3 дархона. ина номерои телефонаш, касе харидори аниқен занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба як хонаи замини дига. дар WhatsApp мороӣ карда буданд, ростига ба пайи кору бори зиндагӣ ана ака имрӯз вақт ёфтем, ози ҳамора гап мезанем. хушу гӯш кунем бародарҷоно. срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати бозорбой Буринов, деҳаи Сарчашма бардро. дар 6 сотиқ замин 3 дархона як кайлдор дорад, 2 подвали дига ҳам доштае бардор. ремонтиш хеле десен коробка. як хонаш бардор ремонтиш тайёрай мешавад ки бидрои зиндагӣ кунед, дига хонаош катураш кардагиай. свет ҳастае бардор, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкамай. бардорои азиз, ҳамин хонаи десен алишиам ҳастае, ба квартира дар шаҳри ваҳдат боша мега алиш мекунем. ё нархша 250 000 сомонӣ мефурӯшемша. хулоса хай фаҳмидем бардро, мисол алиш ҳам мекуна ба квартира ё нархша 250 000 сомонӣ мефурӯшаша. хонаи зур айне ки бардро ина номерои телефонаш занг бизанед. бародарои азиз, эълона давом метем. ҳамун як дона лайки бепула биҷиқед. раҳмат барои ҳамон одамое ки моро дастгирӣ мекунанд. гап то надорам, шерои нар. бародарои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон қишлоқи Кулобода, қарор дорад дар 5 сотиқ замин 3 дархона ва як кайлдор кардагиай. ремонти хонао чихеле десен дастурат бардаро коробкаи баняк кайлдор дора мега, ҳоҷатхона ҳамомам доштае. хулоса ҳамаи чи доштае. ҳамин сума мети бардаро як кришаш ҳам мепӯшонӣ, мисол ҷои хуб дар ноҳияи ёвон. ана ову свет ҳам ҳастае бардаро, ба як чи дига дар ҳамин ҷам ҳастае. 15 та тахтаи 6 метра. ишам мисол касе ҳамин хонара бихара, 15 та тахта
падарка бардорои азиз ҳами хонада мисол ҳами соҳиби хонада срочни пулш дар кора нархша 85 000 сомонӣ мега харидори аниқ боша бо хушрӯ арзон мекадай. ина номрои телефонаш занг бизанем бардора 85 000 сомонӣ да бихарен бо арзон мекна хушрӯ арзон мекна касе бихара занг бизанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳда тарафи истиқлол дар бардоро 6 сотиқ замин дар хона хонаҳо бардоро 10 ба 5 калони хушрӯай. Ремонтш фақат шикатуш ва монтажи свеча кардагиай. Свет дора бардоро ба қариби овушам мегзаронанд мега. ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона бардоро маҳкамай бо барои як хонаи дигара сементблок ва қим овардагиай. қариби хонада масҷиди ҷумъахонӣ, магазин ва мактабам бидай. хулоса ҷои зур дар бардори сементблок бо овардаги қимиш қати зиёдтиш қати нархша 155 000 сомонӣ мега бо савдои хубам мешава. беҳтарин ай бардорои детаҷа хона 155 000 сомон дар шаҳри ваҳдат. ина номрои телефонаш имо ватсап дора бо шумо да удобнияй занг бизанед. мухлисои савдотиҷӣ аму як дона лайки бепала биҷиқен шеруи нар. оля хелш мега ки аму лайка як бор бугу касе мухлиси май ҷиқидан мегирад 10 борам шава меҷиқа. шухид мекунам шеруи нар. бардоро срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун номи пешинаш қумсангир деҳаи махсунқулӣ. дар 12 сотиқ замин бардоро дар 12 сотиқ замин дар хонаи 3 ба 6 кардагиай. ремонти хонаҳо коробкаи ову свет ҳамаш ҳаст 100%. документошам 100% бардоро гӯш кардесен охи 12 сотиқ замин ана дар хонаи 3 ба 6 бардоро нархшаш 43 000 сомонӣ. бардоро срочни пулш дар кор бидай бо арзонам мешава. фақат харидорои аниқ занг бизанед. ина номрои телефонаш занг бизанед. сони азиз оз яки заминора гап мезанем баъд аз заминои фурӯшӣ квартираҳои арзонак да мегзарем. бардорои замине десен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ 10 сотиқ замин дора як стройматериалша овардагия бардоро 10 сотиқ замин дар ноҳияи ҳамадонӣ чӣ хеле гуфтам ана замини фурӯшия мега мисол ана ҷош мумкин ҳамвор боша хай мисол занг мезанед мепарсен дига маълумотоша дар иҷа нависагӣ нест ки мисол хай дар қариби чияд ё дар гиҷоай хай нависагия ки дар ноҳияи ҳамадонӣ 10 сотиқ замин нархиш хоб нарх чанд буд бардоро қариб аёдум буро нархиш 65 000 сомонӣ. хулоса беплае 10 сотиқ замин 65 000 сомон дар ноҳияи ҳамадонӣ. ина номрои телефонаш дига маълумотоша бардоро занг мезанед мепарсен. бардорои азизам мегзарем ба як замини арзони дига. бардорои замине десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз 12 сотиқ замин дора бардоро 12 сотиқ замин. мумкин хай гирдиш маҳкам боша ана нависагӣ нест қоқшу мисол маълумотоша нависагия ки срочна мефурӯшемша варианти алишиам ҳастай 12 сотиқ замин дар ноҳияи шаҳри Туз ана то 44 чашмара я 5 километр раҳ бидай бардоро ана мақсад шаҳри Туз ҷои хуб да бидай мисол я 44 чашма мерай бо мисол хона меои дам мегирӣ 12 сотиқ замин дар ноҳияи шаҳри Туз хеле гуфтам нархиш 29 000 сомонӣ арзонам мешава алишам 29 000 сомон бардоро 10 сотиқ замине беҳтарин нархай занг бизанед. дӯстони азиз бо як бор дига даётон биёрам ки ози баъд аз заминои фурӯшӣ квартираҳо да мегзарем. ин замине десен бардоро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон 4 сотиқ замин дора бардоро як стройматериалша овардагия соҳиби замин мега ки 4 сотиқ замини фурӯшӣ дорам срочна мефурӯшемша дар ноҳияи Ёвон деҳаи Охҷар. касе харидори аниқ боша бо арзон мешава бардоро 4 сотиқай нархиш 60 000 сомонӣ бо арзон мекна бардоро дар ноҳияи Ёвонай. ина номрои телефонаш маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз касе ки тамошо кардесен мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардорои квартире десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафи Равшан бидай. дар тарафи Кӯлоб ана Равшан хай мисол худ фаҳмидем куҷо гирифтесам. духонага квартира дар яким этаж қарор дорад 38 квадратни метр бардоро домои пешина хона ана ремонташ миёна бидай. соҳиби хона мега ки духонага дорам дар яким этаж қарор дорад срочна мефурӯшеша дар доми пушти Равшан бидай наздики қала. харидори аниқ боша бо арзон мекунем. дар шаҳри Кӯлоб бардоро духонага нархиш 170 000 сомонӣ. тенҷай нархш бардоро ина номрои телефонаш занг бизанед.
бардро илона давом метем аз ки ҷое ки квартира дар кора бинависен заминаи хона чизе дар кора дар комментария бинависен ман дар видеои оянда пешкаши шумо мекунам насиб боша иншоллоҳ. бардрои хона десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом. квартира бардро дар шаҳри Конибодом як хонага дар 4 этаж қарор дорад 53 квадратни метр бардро. дом навастройкаи хона ремонти нав дора. соҳиби хона мега ки хонаи нав. хай мисол рост мега бардро дом нав хонаи нав ремонтша чӣ хеле десен ремонти ҳамин тенҷи хидмдам гарени маъқул шид. як хонага дар шаҳри Конибодом нархша 165 000 сомонӣ мега бо арзон мекуна. ина номерои телефонаш занг бизанед. бисёри бардро нависта буданд ки шаҳри Ваҳдат ягон хонаи заминае бимонен. бардрои нами квартире десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хона намедонам мондум неки ина квартира мондесам ай шаҳри Ваҳдат бардро. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 43 квадратни метр дом бардро навастройкаи хона ремонт кардагиае. соҳиби хона мега ки як хонагае дихонагаш кардагием дар шаҳри Ваҳдат алишам мешава ба ягон мошин. ана бардро ягон мошин дошта бошен хай мақсади нами номерода занг мезанен. ака мегӯян ки нам хеле мошин дорам алиш мекунӣ ё намекунӣ. дар шаҳри Ваҳдат ай бардро як хонагае дихонагаш кардагия нархиш 170 000 сомонӣ арзонам мешава алишам занг бизанен. хоб бардро эълона давом метем мегзарем ба як квартираи фурӯши дига ай шаҳри Душанбе. бардрои мо бисёр менависанд ай шаҳри Душанбе квартира бонен. бардрои нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 10 этаж қарор дорад 30 квадратни метр райони Фирдавсӣ дай бардро. дом навастройка хона ремонт дора мега. квартира бардро дар шаҳри Душанбе чӣ хеле гуфтам пушти ана казинои Сайдшоҳ. хай касе ки ай Душанбе ё Душанбера гаштагие медона ки ман киҷориша гуфтам бардро. як хонага дар 10 этаж бардро нархиш 230 000 сомонӣ мега. хулоса нархиш тенҷае бардро. ина номерои телефонаш занг бизанен ҳамаша мефаҳмед. ба хотире ки бардро менависанд ай шаҳри Душанбе квартира бисёртар бонен бардро ина як квартираи дига ба хоҳиши шумоае. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 1 этаж қарор дорад 25 метри квадратияи 65 микрорайон да буде бардро. домои пешина хона чӣ хеле десен ремонт дора. соҳиби квартира мега ки наздики квартирада садиқ мактаб ана балниса бозорҳо аптекаҳо ҳам будай. хулоса ҷои зур да будай 65 микрорайон нархша 226 000 сомонӣ мега бо арзонам мекуна. ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг бизанед. харидори аниқ боша фақат ба занг бизанед гуфтагия бародарҷоно. дӯстони азизи бид навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза ҳаракат кардем чанд қи мисол хона замин квартира рӯӣ кардан дар мо ҳаракат кардем барои шуморо инам хел навор кардем бардро мо ҳамаи ростига ай пайи кору бори зиндагӣ 2 рӯз пас ё 3 рӯз пас навор кардесем. хай вобаста ай дастгирии шумо ай бардро ҳамин шумо ки дастгирӣ карден мо ҳам бо хеле чӣ мегӯянд камтар хирсанд мешем шерак мешем бо барои шуморо наворои тенҷ мекунем. хулоса раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. раҳмат ки мисол моро дастгирӣ мекунен дар комментария фикрҳои беҳтарин менависен. гапто надорум бародарҷоно ва аз куҷое ки замин хона квартира намондум дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. худованд ҳар якта шуморо нигаҳбон боша. то видеои оянда худо нигаҳбонтон. худона эҳтиёт кунед. хайр.